хоҷагии деҳқонии боғи Сомон баъди соҳиби истиқлолии ватан рӯи кор омад. аслан хоҷагии мазкур барои истеҳсоли меваҳои шаҳдбор пешбинӣ шудааст. таи 3 соли охир ангурпарварони хоҷагии боғи Сомон дар майдони 2 гектар парвариши дарахтони шафтолуро бароҳ монданд ва соли гузашта аз навниҳолон ҳосили дилхоҳ ҷамъоварӣ карда буданд. мардум дарахти шафтолуро умри кам дорад гӯён кам парвариш менамоянд. боғдорони хоҷагии боғи Сомон бар он ақидаанд ки як дарахти шафтолу то 15-17 сол умр дида ҳосили фаровонро ба бор меорад. дар ин бора деҳқони асил боғдори номдор ҳоҷи Камол Мадумаров чунин мегӯяд. خداتان دیدید شافتالزار را من یک بار تلخزآباد رفتم من یک 20 سال 30 سال پیشترک همینجا نخال ها را دیدم و 30 سال 35 سال شده است بیابه فقط نگاه کردم وقت بریدن لازم و وقت آب چیزش داره کردن لازم انا خداتان گواه که چه خیلی بریده است شکل خوب دادن لازم هر چیز را کمتر اعتبار میتید همه نقص میشه. дар ҳақиқат парвариши ниҳолони шафтолу тибқи қоидаҳои агротехникӣ роҳандозӣ шуда нигоҳубини ниҳолон ҷавобгӯи талаботанд. боғдорони хоҷагии боғи Сомон пайваста кӯшиш менамоянд ки бо истеҳсоли маҳсулоти босифат бозорҳои дохилии кишварро ғановат бахшида дастурхони мардумро пурфайз гардонанд. изҳор дошт раиси хоҷагӣ Муҳаммад Амин Мадумаров. ҳамон гап аст ки мероси падархоҳӣ касби падаромӯзбитани гап аст. шумо чӣ хеле ки мана дида истетон мо ҳама акаҳои додорро рафиқо ҳамон бачаҳои фарзандои ҳамон ҳоҷибо мо ҳамон касби падара омӯхтемда омӯхта ҳамон аз он кас ҳамон чизҳоро ёд гирифта истодем қариб ҳамаи мо ҳам ҳамон боғдори касби деҳқончигиро вай кардем интихоб кардем як фақат ангурпарварӣ не мо мана дида истода чӣ хеле худатон من خودم کمتر من باغ شفتالی هم تشکیل کردم یا که یک دو دادرم سبزواتکاری قطع مشغول همه کارا کنید میشود این مثال این کارا همش از سوی دل اما صدق دل کار میکنید همش هم وای نشده استاد از سوی دل همون نیت صاف قطع وای کنید برکه میوید این شفتالی شما دیدید اینجا 6 намуд шафтоли аст. ҳамаша агар як намуд мекардем ино бозор ба браварда вай кардам камтар худатон дар урфиятам ҳам гап аст ки камтар ин вайш қисқатар мухлати бозор бравардам барои ҳамон инҷода 6 намуд аст ҳамон як пешу қафо ҳамин хел аз мои охирони май сар карда то сентябр октябр ҳаст. дар баробари боғдории аҳли заҳмати хоҷагии боғи Сомон дар майдони 17 гектар гандуми навъи сарвар киш карданд ки имрӯзҳо нашъунамои хуб дорад. деҳқонон бо истифода аз обу ҳавои мусоиди фасли сол майдонҳоро обёрӣ карда ғизо медиҳанд то ки ҳосили фаровон ҷамъоварӣ намоянд. кишти тиромоғи 17 гектар кишти гандум кӯрдем ва навъи сарвар ҳозир мо нақша мегирем ҳозир ҳосилнокиш қариб 50 сентнер ҳосил нақша бандем мо то имрӯза ҳозир ду марта ғизодиҳӣ гузаронда шуд. як бор гербитсити барои алаф шапидем ҳозир мана дида истед гандум қадиш баланд 5 маротиба об мемонем ҳосил нағз мешавад. агар бисёртар ҳам бошад зарар надорад. дар ҳақиқат дар хоҷагии боғи Сомон ҳар ваҷаб замин оқилона ва мувофиқи мақсад истифода мешавад. ба даст овардани ҳосили фаровон меҳнатҳои шабонарӯзӣ аз он шаҳодат медиҳад ки сокинони Турсунзода шаҳр обу ҳаво иқлими мусоидро самаранок истифода карда ба пешравии ҷомеаву давлат саҳми арзанда мегузоранд. Собирҷон Саидов, Зафар Асанов, шаҳри Турсунзода, ҷаҳоннамо.